ин мусофирон дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе дармондаанд. онҳо як ҳафта боз наметавонанд ба шаҳрҳои гуногуни Русия сафар кунанд. аксари онҳо аз ширкати ҳавопаймоии Северни Ветер чипта харидаанд ва мунтазири парвози ҳавопаймоанд. 11 шав омадагим ина то ҳозира инамҷа даем. Агар 30 нафара парси 30 совет мегири. Ягон аниқша намегирад. Фақат ваъдашон мегӯяд ки ирӯз мешав, пага мешав, ирӯз мешав, пага мешав. Ин амҷода гаштем. Ягон ток нест, ягон кас, ягон чи аниқ намегӯяд. баъзе аз мусофирон ки аз минтақаҳои дурдаст ба Душанбе омаданд, аз он нигаронанд ки ҳар рӯзи монданашон дар фурудгоҳ ба вазъи молӣ онҳо зарба мезанад. چه خواهیم مودا اینجا؟ خود ما ایسینی کالخزوت آماده کردیم و کم دو روز آماده خواهیم. دینه آجو کوارتر رفتیم خوب کردیم. ساعت سمی دادیم خوب کردیم. سه باشید بیلیت алишкинӣ мерам, коғази духтар алишкинӣ мерам. این چند سم راهگیرو میشوه، چند خجر расход میشوه نیست. یگان کس جوابگار نیست دایی. بیا برا алишки بیا. تمام. пас аз он ки парвози ҳавопаймо саривақт сурат нагирифтааст, мусофирон маҷбур шуданд дигар бора маълумотномаи ташхиси COVID-19-ро дастрас кунанд. ваъда доданд ки ҳамин ҷое ки ҳаст чия ҳамин хидр ина ҳамин аҳват амира иш бесумай мақсад моира гирифтагим гуфтанд ки 100% мо ҷавоб мегем. мо ина рафтем кай гуфтем ина нархш аст 150 сум. мо сум қадидим караташан гирифтем. бале аз куҷо гирифтем? ай аҳват тохина мо ваъда доданд ки дуюм караташ бесум не ки мо уже 330 сум ҳамин коғаза мо аллакай расход кардем. намегзарад ишам уже срокш гузашт. намегӯ срокш мегзарад. корҷиёни тоҷик попишорӣ мекарданд ки масъулон бояд ҳар чӣ зудтар тақдири чиптаҳои дар дастдоштаашонро шарҳ диҳанд. як рӯз қабл Сироҷ Азизов, раҳбари намояндагии Северни Ветер дар Тоҷикистон ба Радиои Озодӣ гуфт, сабаби банд мондани мусофирон дар он аст ки оҷонсии авиатсияи назди ҳукумати Тоҷикистон ба ширкати онҳо иҷозаи парвоз надодааст. дар баробари Северни Ветер, намояндагони ширкати Сибир мегӯянд, ба онҳо низ иҷозаи парвоз надодаанд ва ин амал боиси дар мондани садҳо мусофир шудааст. ҷавоби мактубро гардондагӣ намедонам чӣ ҳолат инҷа бо вай дорад ки то ҳамин рӯза иҷоза надодест. ҳам мусофирон ва ҳам намояндагони ин ду ширкат мехоҳанд оҷонсии авиатсияи гражданӣ масъаларо ҳар чӣ зудтар шарҳ диҳад. дар оҷонсии авиатсияи граждании Тоҷикистон касе ҳозир нашуд ки мушкили мусофиронро шарҳ диҳад. дар ин ниҳод гуфтанд айни ҳол раҳбарашон дар ҷои кор нест ва бидуни иҷозаи ӯ касе ҳақ надорад дар ин бора суҳбат кунад. айни чунин мушкил дар фурудгоҳи шаҳри Хуҷанд низ ба назар мерасад. субҳи имрӯз садҳо мусофирони Русия бо хатсайри Хуҷанд-Уфа ва Хуҷанд-Перм интизори парвоз буданд. онҳо гуфтанд ки ҳатто ба мақомоти интизомӣ низ номаи дастаҷамона карда хоҳони ҷуброн ҳастанд. 14 числа омадем ки самолет отменит шуд. гуфтам переживат накунед, зиқ нашавен. ҳамин расходҳои ини ковида, коғазои ковида ба калла мегирад ширкат гуфтанд. не ки ба калла нагирифтанд, ним зиёдаша ба калла нагирифтанд. дар соли гузашта парвозҳо аз Тоҷикистон ба Русия ба хотири ҷилавгирӣ аз панҷшавии коронавирус маҳдуд шуда буд. садҳо нафар дар Тоҷикистон дармондаанд ва пас аз 1 апрел ки дубора иҷозаи парвоз ба Русияро доданд, онҳо талош доранд ки худро ба ин кишвар расонанд. гаронии чипта ва камчинии он низ аз мушкилиҳоянд ки пайваста аз забони мусофирон садо медиҳанд.